салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр шодӣ бошад духтарако. Бозам навори имрӯз аст анами наму дуойко ҳама размерош омада духтаро. Фақат як ранги сиёҳ доштем дар навори пештара духтаро ҳозир бошад 4 рангаш омадаги 4 размер дорад духтаро. хушрӯйма нархошон 250 сомонӣ. нархи донашай оптон гире бо ёрияча арзон мекунем. И платьяшай духтаро хушрӯйма бо дуойка ҳам дорем. ҳозир ма дуойкашай наздик нишон метиём. духтарако размера чанд то чанд бар? 46-56. Ина духтаро да танаи моделмон ҳаста. нигоҳ кунед. аҷоибот хушрӯ. магазини гулчера мега нишон метиём 11 дароза духтаро. байни 1-2 дароза дай духтаро. баъд ни тройка я наваяш. тройка омадаги духтаро ёрам аҷоибот хушрӯ. 3-4 расметка дора юбка катян духтаро. нархи 150 сомон. нархи донаша оптон гиред. иёра бояд ча арзон мекуна. рақамҳои савдогара дар рӯи экран мондам. марҳамат када духтаро бинависен. тарзи дастафкарам пура када мефаҳмонам. дастафка доран духтаро. ина расметкош сета нишон метиём. ден аҷоибот хушрӯ. И платьё чанде? 140 сомон духтаро. бо ҳам дуойкаш ҳаста, ҳам платьягиш ҳаста. ҳам 140 дуойкаш ҳам байша месоки. Тиден духтаро нарх навошона. ина бой неи ба ёрам наомадаги авайко ё чанд? кардиганои дароз 150 сомон духтаро. то 60 размер доштай. дастафка аз духтаро рақамҳои савдогар дар рӯи экран хоҳишмандом марҳамат нависен. иҷо оптнай духтаро. ина биён дуойкаша нишон чимира. хочаш кушодакай нигоҳ кунед аҷоибот хушрӯ. иран ҳамчунин духтаро нархи донаш 250 сомона оптон гирем бо ёр арзон мекунад. дуойкотон чанде? 160 сомон дуойка. 160 сомон байни ё духтаро омадаги виливетои хушрӯи ҳастанд. нигоҳ кунед. 150 сомони размер доранд духтаро. ин рақамҳои савдогар дар рӯи экран хоҳиш мекунам хичонда бинависен. ин ё чандя? 150. кардиган 60 размер. то 60 размер доранд 150 сомон духтаро. марҳамат хоҳишмандо метавонед дар WhatsApp сон бинависен. ин махровка чанда? 150. размер дорад ё расметкош аст? не 150 сомони. размера чанд чанд? стандарт буда духтаро. 46 то 55 ҳам мешавад. яъне дамашни халат духтаро. 11 дароза. широкият. 250 байни 1-2 дароза духтаро нигоҳ кунед. байни 1-2. духтарако бойни намуд халатои аҷоиб халат абая омада нигоҳ кунед. 200 сомонӣ. ҳам киртапоча доранд духтарои хушрӯ, ҳам бо платья тоқаги халат дорам мегем. абая халата ҳамин духтаро. ина расветкош духтаро. я борамо дуойкаша нишон тенда. ина духтаро дуойкаш. магазини гулҷаҳон буген духтаро. гулҷаҳоном доштена? гулчеҳра буда. ина дуойкаш духтаро. гулчеҳра буген нишон метиҳанд. 11 дароза байни 1-2 қатор. рияди широфи. ина дигари расветкаи дарозаш духтаро. аҷоибот хушрӯ 200 сомон.